ҳамин нафарҳои омада госуслуг рӯайдӣ QR-код пурсон шидан ё пешай омадаантон ҳамин хеле хабарҳо буд ки нафарҳое ки бояд ки биёянд госуслуг рӯайдӣ гузашта QR-код гиранд. фаҳмида будем? гирифта будем ё ки не? додаатон баромадам бародар? бале. ва QR-код пурсидам. салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ дорем. хубе иншаллоҳ ҳар яки шумо. дар як навормон гуфтем ки аз 1 июл нафарҳое ки ба Россия меоянд пешай омаданшон бояд ки дар телефонҳошон приложенияи госуслуг рӯайдиро скачат карда даниёшона пур кунанд, заявление рӯй кунанд ки QR-код метиҳад, ҳамонро дар пограничный контроли Россия нишон додан лозим мешавад. ин навормон дар ҳамин масъалае ки аввалан дар ки ҷо омад ки аз 1 июл ҳатмӣ мешавад ва аз ҷиҳати қонун ҳатмӣ шид ё ин ки не, ва ҳамчунин аэропорт рафта 1-2 июл аз нафарҳои омада мо пурсон шидем ки ҳолатҳои ба мардумам баъд аз суҳбат кардан дар давоми видео охирашда бугем мемонем. ҳатман наворро то охирша тамошо мекунем, лайк ва обуна шиданам меҷиқем ки барои паҳншавии навор, барои пешравии канали мо беҳад дастгирии хуб мешавад. ҳамчунин номер мемонам ки нафарҳоида ки билети ҳавопаймо аз куҷое ба куҷое ки дар кор мешавад дар WhatsApp метавонед ки аз нархи наво пурсон шавед ва бе ташвиш ба дили пур харидорӣ кунед. маълумот мерасонем ки аввалан аз куҷо баромад бигем. буд постановлени 1510 ки то 3 июни 2026 буд муҳлаташ, вале рӯайдиро гузаштан ихтиёрӣ буд. баъд аз ин моҳи апрелда постановлени 468 қабул карданд ки аввалан бигем продлит кард ҳамин муҳлата то 31 декабри 2027. ихтиёрӣ буданша не, ҳамира давом дод ва дигаргунӣ ворид кард ки нафарҳое ки меоянд ба мақсади кор кардан ва хондан бояд ки пешай омаданшон заявление аз въезд рӯй кунанд ки омадагиаш дар ҳамин бигем пункти 15.1 ба кор даромад аз 1 июл. мо постановление нигоҳ кунем, метавонем гуфта ки ҳатмӣ шид аз 1 июл. ҳамчунин пешай ин бигем представители Госдума Дмитрий Гусев баромада гуфт ки аз 1 июл муҳоҷирое ки меоянд бояд ки ба госуслуг рӯайдӣ заявление рӯй кунанд, QR-код гирифта баъдан биёянд. яъне аз ҷиҳати қонун бигем постановление да омадагӣ ва ҳамчунин гуфтаи представители Госдумада мо метавонем гуфта ки аз 1 июл ҳатмӣ шид. вале ҳолатҳои ба мардум чӣ? мемонам наворҳои аз нафарҳои омада пурсоншидара бо маълумот мерасонем. хуб имрӯз 2 июл бигем ин бародармон аз Кулоб омадагиа аэропорти Дамадед. ва салому алайкум ака. Салому алейкум. хубед инҷа иншаллоҳ? 9:48 саҳар фаромада будам. чанд қаман кардан? 5 соат шуда. ман кардан чӣ пурсон шидан ака? ҷои зисти да миҷа омагӣ ки ҷо да меисти ман мешавад. Бале. ҷои кор чӣ кораи ки ҷо мерен да ки ҷо зиндагӣ мекунем. ман худам мегӯям дар аэропорт будам. занҳоро барвақттар ҷавоб додам. ҳамчунин як бародар қадям ҳамсӯҳбат шидем, падараш 18 дошт, калонсол буд, урам барвақт баромад. мардҳоро бигем бачаҳои ёша зиёдтар ман мекунам, курспос мекунам ва нафарҳои омадаам пурсон шидем. хоб гуфтанд ки ҳатто як нафар улицаи мерафтагиша нагуфта гардон бале. ҳамхе ҳолат дада. 4 паспорт ҳамҷа гирифтан, гуфтан ёли тӯмат кунанд, фикрашон накунанд ки ҷо меравам. шояд иҷозат натиҳам барои баромадан бигем. шумо омаден ина бигем 1 июл имрӯз 2. ҳамин нафарҳои омада госуслуг рӯайдӣ QR-код пурсон шидан ё ки нашид? Не, ягон майда напурсидан. ягон нафара напурсидан, нафарҳои омадагирам надоштанд. Надоштам. Бале. Истимоқадам надоштам. бале омадан гузаштем. раҳмат барои баромад карданатон. мардуме ки тамошо доранд ягон чӣ гуфтани нестем. Зинда ва сарбаланд бошанд. боше ака. хоби бародармонам бигем ки ай душанбе омадагиай. салому алайкум ака. ва алайкум салом. хубед инҷа? бешаши. ай душанбе Дамадед ва омадем. пешай омадаантон ҳамин хеле хабарҳо буд ки нафарҳое ки бояд ки биёянд госуслуг рӯайдӣ гузашта QR-код гиранд. фаҳмида будем? гирифта будем ё ки не? не гирифта будем. вақте ки омадем пурсон шидан ё ки не ака? не напурсидам. пурсон нашидан бигем. гузаштем баромада якум бор омадем, на? якум.
яъне нафарҳое ки омаданианд агарам ки набошад барои гардондани ягон нафара муайян нашида айни замона. раҳмат барои маълумот. ҳамин гуна вазъият аст. ин бародара додараш омадагӣ буду, ӯ бародар худаш омад ай душанбе омаде на ай душанбе омадагӣ бигем то ҳозир соат 8 бегаҳ шид ки ай 9 омада будем пурсон шидем ягон нафара рӯайдӣ пурсон нашидан, яъне QR код додаратон баромадан бародар ва QR код пурсиданша напурсидан, шуморам напурсидан, на ака напурсидан. Айни замон ҳамин гуна вазъият ай. раҳмат барои маълумот. чӣ гунае ки дидем нафарҳое ки 1 ва 2 июл омаданд напурсиданшона. ҳамчунин мо ай дигар аэропортҳо ҳам билет гирифтагӣ будем, пурсон шидем ки пурсон шидан, яъне пурсон нашидан. ҳолатҳои ба мардум шидада камбудӣ шидагӣ нест, бигем ҳам хато намекунем. ва агар ки ҳолатҳои ба мардума нигоҳ кунем, метавонем гуфта ки айни замон беташвиш. агар ҳолате шавад ки ягон нафара пурсон шаванд, ҳолате шавад ки ягон нафарда барои гардонданаш монеа шавад, ҳаракат мекунем ки маълумот расонем, вале айни замон беташвиш. Аз ҷиҳати қонун бигем ҳатмӣ шидаги ай, вале ҳолатҳои ба мардума пухтон дидестен. вале агар нафарҳое ки омаданӣ бошанд дилшон пур набошад ки запрет доранд ё ин ки не, метавонанд ки пур карда заявление рӯй кунанд, бигем пул дода расход намекунанд то ин ки VS-чона проверка кунанд, барое ки агар ки запрет дошта бошанд ҷавобаш мебиёяд. ҳамин қадар маълумот умедворем ки хуб фаҳмода тонистагем. мақсади мо мардума бигем ба гумроҳӣ дохтан, саргардон кардан нест. чӣ гунае ки дар қонун меояд ва чӣ гунае ки ҳолатҳои ба мардум мешавад, маълумот расонданай умедворем ки мефаҳмен. раҳмат ки навора то охир шуда тамошо карден. бошен.